ба марҳилаи ниҳоӣ расидем. баъди ин боз ҳам маросими ҷоизасупории ду вазни дигар, вазни 100 ва ҷамъи 100 кило баргузор мегардад ва баъдан ҳузури шумо ҳам аз наврӯзгоҳи пойтахт аз ин марҳилаи ниҳоӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ои ба нишини миллӣ ои бале ба анҷом мерасад. доваронро инҷо маърифӣ кардан ҳабибулло файзуллоев, раиси федератсияи гӯштини миллии вилояти хатлон, довари марказ ва намояндаи дигар аз шаҳри душанбе ва хуҷандиҷов аз вилояти ҷумҳурии кӯҳистони бадахшон истиқболи паҳлавонони ғолиби вазни ҷамъи 100 кило барои ширкат дар марҳилаи ниҳоӣ. НЕМАТОВ фарзанди яке аз паҳлавонони хеле маҳбуб Шариф НЕМАТОВ ки ин сулола ва Ибодулло НЕМАТОВ ва чандин бародари ин паҳлавон ҳам аллакай майдондорӣ кардааст ва як сулолаи паҳлавонӣ ҳам дар ин оила хеле рушд ёфтааст. паҳлавони ноҳияи Олдакӣ хилати сафед дорад. БАШИРИ Фахриддин намояндаи рашт имрӯз бо хилати кабуд аст. дар мавриди албатта ҳамон мактаби қавии наврасони ноҳияи рашт қаблан мо ҳам сухан гуфта будем ки наврасоне ки то сини 15-17 сола як мактаби хеле қавие ки таҳти роҳбарии ҷонибек лоиқзода пайваста ин чеҳраҳо рушд меёбанд ва баъдан баъзанҳои гарон на ба он сатҳи зарурие ки ҳоло дар майдон мо мушоҳида мекунем ба камол мерасанд. аммо дар маҷмӯъ таваҷҷӯҳ мекунем ба он наврасоне ки аз 13, 15, 17 солро дар бар мегиранд ва машқҳои ба тадриҷ ва ҳамчунин як ғамхорие ки бештару зиёдтар дар баргузории мусобиқаҳо мекунанд. инҷо ҳам бародарон хеле саҳмашон арзанда аст ва ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем агар мо ба ҳамон як усули ҷолиб ва зебои чун ҷонибек лоиқов таваҷҷӯҳ кунем ки дар миёни наврасон ин хеле маҳбубияти хуса дорад, аммо ин паҳлавони минтақаи рашт ин гуфтаҳоро сарфи назар кард ва аз ин мактаб он қадар баҳравар нест. бибинед ки ҳолате ки мехоҳад як усулро чун истифода кунад, аммо доштани сари осин ё гиребони ҳабрӣ бояд то ба нуқтаи ниҳоӣ бошад. инҷо ҳамон ибтидо аз ҳамон мактаби асосие ки худ паҳлавон тарбия гирифтааст ва баъд то ба ҳамон лаҳза фурсате ки худи мураббӣ ҳам бештар ба ӯ тавсия додааст. ин нуқта аз мадди назар хеле заиф аст. аллакай бартари НУРУЛЛО бо ҳамон ҳаракатҳояш бо ҳамон доштани камарбанд сари осини ҳариф хеле фарқкунанда аст. таваҷҷӯҳ ба рушди мактаби наврасон албатта таваҷҷӯҳ боз ба варзишҳои суннатист ки чун инҷо баён кардем дар ин мавриде ки яке аз ҳамон мактабҳои намуна ки хеле ҳам маҳорати наврасонаш дар минтақаи рашт беназир аст. огоҳӣ ба паҳлавони минтақаи рашт ва бошад ки аз ҳамин мактаби бародарон чун тарбияи саривақтӣ бошад. инҷо чунин партов ҳеҷ гоҳ ба амал намеомада. خیلی هم جالب، خیلی هم ارزنده و بعد همون لحظه که اشاره کردیم واقعا هم جانبک لایق بود در این زمینه با بزرگسالان هم همون مکتب رو، همون درس رو، همون تعلیم و تربیت رو به مثل نورسان عملی کند که پهلوانان بزرگواران با چنین حالت روبرو نگردند. و ببینید که نورالله هم ظفر یا واقعا هم ظفرش ارزنده بود، پرتابش هم خیلی جالب بود که حلال به حقداری شد و حلالش بود هم میدانی طلا و بود مکافات ارزنده که 5000 تومانی رو در بر میگیرد. کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان این آگاهی پهلوانی رشتی بود که بیان کردیم که کمبودی هایش پای در پای و حالتی که خیلی نورالله هم از ضعیفیش خوب استفاده کرد و پرتاب عالی انجام داد و سزاوار به حقداری گردید. و همچنین فدراسیون گوشتینی ملی چون بیان کردیم که با غالبان وزینه‌های اول، دوم و سوم توفه و مکافات‌های شایسته را تقدیم می‌کنند. این هم باعث روح‌بلندی پهلوانان در آینده می‌گردد. با همین فستیوال بازی‌های ملی ورزشی، با همین سبقت پهلوانان در این مرحله نهایی فستیوال سامان می‌یابد.